ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои фурӯши Astra Душанбе ва хонаҳо ва заминҳои арзон ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомони 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. ай хонаҳои арзони мо бо хабар шавед. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар ҷамоати каримқул, яъне ки қишлоқи аскар сурх гуфтагия соҳибшон. рақами хона 334 рақам аст. заминаш дӯстон 6 сотиқ замин дорад ки се дар хона кардагӣ тайёре ки якта ошхона ҳамош аст ва ҳоҷатхона дигар шуда, яъне ки уже тайёр кардесиам болош нопӯшонда аст. мега временка дорад. дар тирезаҳои пластикӣ, яъне ки дарои оҳанӣ ғавс мега часпондагӣ ҳаст. гирди хона полни худ маҳкама, ай поёну ай боло даврӯза дорад. якдигар навес, ҷои гараҷи мошинмониам дорад. дӯстони азиз, дарахтони мевадиҳанда, ҷои гараж, хоб ҳамаш тайёр аст ки бо ҷои фундаментҳои ошхона, аловхона отдельно бо уже рехтагӣ аст ки семенблокам овардагиам. дӯстон, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. ремонт дорад, медоред фақат зиндагӣ мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 35000 доллар ки боз арзон ва муомила мекунем. ҳуҷҷатҳои замин 100% омода карда мондагианд. рақамҳои тоҷикистоншон аст ва рақамҳои россияшон имо ватсап дорад. метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат, бо муомила қайдтон мекунам. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. дуюм эълони имрӯза аст. дӯстон, мошинаи дарздӯзӣ аст ки яъне мошинаи либосдӯзӣ дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дод мега соҳибшон. мошинаро мегирем, кортона пеш берем ки барои курта духтан 100% мега сайстияниш соза. нархаш 1000 сомония ки боз камтар дигар муомила қайдтон мекунанд. агар ба кадом апай хоҳарай ҳамин хел мошина дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео аст ки дар шаҳри Душанбе дар мисора маълумоташ амҷа навистагӣ аст. метавонед занг зада бештар маълумотша гирем, барое ки ягон кас агар мошина ҳамин хел дар кор бошад. марҳамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар ноҳияи сарбан, яъне ки шаҳраки левакан мешавад номи нави ҳозирааш. заминаш дӯстон 9 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёре ки обсвет дорад. дута дигар ватапроводи оби шаҳре ки оби тоза дар дуруни хона гузарондагӣ ҳастанд. обсветчам бе проблем палестияни аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, подвал, яъне ки боғи дарахтони мевадиҳандаам дорад ки ҳамаи намуд дарахтош аст. чойлоби ангур, термиз, кондитсионер, ҳамаи шароитош аст. гараҷам дорад барои мошин монда ва подвали дуошёна ки подвали дурунбадурун дорад ки ҷои банка мондан ҷои беҳтарин аст. метавонед ки хона гирдиванаш маҳкам, рӯи ҳавли стяжка, ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё кардагиа. фурӯхта мешавад бо нархи 21000 доллар ки боз муомила ва савдои хубам мекунем мега соҳибшон. дӯстони хе, хона беҳад бад арзоне ки заминшам калона бо 4 дар хона, подвал, мисол ҳамаш қоидави гараж мараш ҳамаш ҳаст. ва кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел вариантҳо туғояд, рақамҳошон дар поёни видео аст. метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. бардорон хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро подлиса кунед. чӣ хонае ки ба шумо дар кора дар комментари нависед. мо дар видеои оянда албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар деҳаи хушманзар, поёни кончи зарявосток. ҳамин хел маълумот. заминаш дӯстон 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёре ки дута подвал дорад, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам калидор дар дуруни ҳамин хона кардагӣ аст ки гиҳхона
бо гӯшти пухтакати омода шудааст ки дар ҳамин хона 25000 гӯшти пухта рафтагӣ аст ки гирдубанаш хай ду тарафаш маҳкам аст. дарахтони мевадиҳанда дар наздики хона канале ки оби калон канал ҳаста мега соҳибшон срошна фурӯхта мешавад мега оби гарм термис кондитсионер ҳамаш дар дуруни хона ҳаста. нархаш дӯстон бо маслиҳат фурӯхта мешавад. кадом метавонад агар дар кор бошад рақамҳои расмияшон аста имо ватсап дорам метавонед бештар маълумотша гирен. яъне ки кӯчашона мега асфалт мега кадаги ҳастан ҳамаш 100%. марамат занг зада бештар маълумотша аз ами ака хитон гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Городок. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 34 квадрати метр обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳамом шаст дӯстон ки дар трезашам часпондага аст. хонане ки коробка аст ки ремонтша хитон мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар наздики квартира дом новостройка аст ки уже одамо ремонтша сар кардесиям. ба кадоми шумо агар ягон маълумоташ фаҳмо набошад рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотша гирен. квартира без ремонт коробка марамат занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи истиқлол мега соҳибшон. замини ҳамвор аст ки 6 сотиқ замин дорад ки обсветчам аст. фундаментошам мега рехтаги аст. хай бо бештар маълумотша аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. вариантҳои алишиам дорад ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. дар гирду ванаи ҳамин замин уже одамо зиндагӣ кардастанд. ва кадом дӯстони бардорӣ ки ҳамихали замин аз шаҳри ваҳдат пурсидан нашмода вариантҳои хуб метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. хоҳиш мекунам ки лайкото намонед ва видеонавори моро подписа кунед. ба шумо чӣ замини хонаи квартира ки дар кора нависед дар комментария. мо ҷудо карда кофта ба шумо албатта пешкаш мекунем. фақат камтар сабр кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар калелин мега соҳибшон ки 10 сотиқ замин дорад. се дар хона кардагӣ тавира якта калидор ошхона ҳоҷатхона ҳаммом отделни аст. аловхона дегдонхона оғул ҳамаи хелчизода рӯи ҳавлиш 38 кадаги аст. средни ремонт дорад. якта ҳавзи 15 тонна об дорад ки барои обуш мега об нест обша ҳамин хел да ҳавз мега ҳамин хел тайёр карда мемонем. хай бо дигар маълумотша мегирен. дарахтони мевадиҳанда ам дорад срошна мега сум далкора ба ҳамин хотир фурӯх шуда мондиам. нархаш дӯстон 160,000 сомония ки боз арзон ва муомила мешавад. бештар маълумотша аз худашон мегирен. дар тарафҳои калели мудае. марамат занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон мега соҳибшон. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метр обсвет дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ванна кондитсионер термис мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки медорен зиндагӣ мекунад. ремонтша нав кардага доми 4 ошона аст. новостройка дом аст ки полни худ уже одамо зиндагӣ кардастиянд. кӯчаи мега гулпарвара мега ки пеши корвон поёни корвон як-ду кӯча поёнтар аст. бо хай бештар маълумотша мегирем. фурӯхта мешавад дӯстон бо нархи 200,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад мега соҳибшон фақат одамони харидор бошанд. рақамҳошон дар поёни видео аст. агар ба кадом бардорӣ ки агар мехоҳед квартира дар кӯ бошад духонага 48 квадрат метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. марама мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар регар дар деҳаи меҳнатӣ гуфтага аст. деҳаи меҳнатӣ заминаш 5 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардаги тайёра якта калидор ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кухни тандурхона мега ҳамаш ҳастай аловхона ҳамаш қоидави аст ки хона средни ремонт кардаги мега обсветчам ҳастай срочна фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон.
дарахтони мевадиҳанда ҳамдора дӯстони азиз хай бо бештар маълумота аз худашон мегирен. Рақамҳошон дар поини видео аст ки марҳамат занг зада бештар маълумоташа гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, мошин барои фурӯхтан, барои реклама метавонед ки дар номери имо васаб рой кунед. мо дар видеои оянда чотка карда рекламаш мемонем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 101 микрорайон рӯпарӯи мардикорон гуфтагӣ аст ки пушти мағозаи Зуҳро. Якхонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 32 квадрати метр, доми 4 ошона дом аст. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, кухни гарнитур, шифонер, диван, кресла, обшим ҳамаи шароитҳои зиндагиша оварда мондагӣ аст ки фақат медорен зиндагӣ мекунен. ремонти беҳтарин бо ҳамаи таҷҳизотҳои зиндагӣ кардан ҳамаш омода аст. фурӯхта мешавад дӯстон бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем. мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантош тоғирӣ гирад, рақамҳошон ҳастае ки метавонен занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. хоҳиш мекунам ки лайкҳота намонед ва ба шумо чӣ квартирае ки дар кора дар комментари нависен. албатта пешкаштон мекунем дар видеои оянда. шумо агар дошта бошед метавонед ки дар номери имо васаб рой кунед. намихе реклама чотка мемонед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. бардорон қарор дорад дар ноҳияи 5 дар деҳаи Оқчапар гуфтагии соҳибшон. ҳамин хел маълумот аст. хай бо дигаша аз худашон мегирем. заминаш 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона андохтага, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельни кадага. хона шикатур кадаги аст. евромонтаж мега каде мега дар тризаошам нав часпондаги аст. фақат камта рангу бор мекунен тамом. дига такшам стияршка кадаги мега соҳибшон. дига маълумоти пурра аз худашон фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам дорад. хона сертификат дорад. хай бо дига маълумоти пурра аз худашон рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотош аз соҳиби худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар роҳи масҷид мега поёни Корвон, кӯчаи Корвон пеши масҷид мега. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, телевизор, хоб шифонер, яъне ки пардаҳои нав, қолин, палас бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега таъмин аст. срочна фурӯхта мешавад. нархаш 210 000 сомоние ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем. мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантош тоғир гирад, рақамошон аст метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат занг занед. шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама, метавонед ки маълумотоша қатъи суратош дар номери имо васаб рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаи чотка мемонем ки ин бо 12 хонае ки ба мо равон кардам ва пешкаши шумо кардем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.